Салом алейкум бародаро. Мо да бори нав омадагай ҳозир масажкунак. Вай нав масажкунак чанд намуд бор омадагай. Алҳамдулилла ки шумо нишон медиҳед. Масажкунако бо ин намуд омадагай. Ҳама шароитош хати масаж беҳтарин чиё. Метавонед ки заказ кунед. Пока ҳаст, метавонед заказ кунед. Хоб. Бо беғайр масажкунако бо омадагай бародаро. Қуръон бо забони русӣ. Чанд кас бародаро мепурсиданд Қуръон ба забони русӣ. Хоб, бо беғайр Қуръон ба забони русӣ бо мо да омадак тамом шудагӣ буд Қуръон ба забони тоҷикӣ. Ина бародаро метавонед ки тоҷикӣ ва арабӣ метавонед ки занг бизанед омадагиҳои мо. Бо барои бемориҳое ки сӯхтагиянд, масалан барои ҳаваё нехел дору омадагиҳо метавонед ки занг занед. Барои буғумдард, барои сустаф нехел дору омадагиҳо бародаро. Бори нав омадагиҳо алҳамдулилла ки метавонед ки занг занед. Бо бародаро омадагиҳои ҷойнамозҳои беҳтарин. Ина ки ҷойнамозҳо имина барои падару модар ака бигире ҳамин роҳи ки бовар ки як ҳаёт давом мета. Беҳа ҷойнамозҳои бақувват ба ҷойнамозҳои ғавси хушрӯ. Хоб, бо дору омадагиҳои дору барои хароб шудан. Касе ки истифода бурдагиҳо медонад ки чӣ тари дору аст, беҳтарин дору аст. Бо беғарзи дору бо инаям барои хароб шудан ира беҳад таъриф кардан мо нав овардагием ира. Масалан мардум бисёр беҳад таъриф кардан ки ҳамин хеле биги биё ҳамира гитем овардем на доруи зур. Хоб, ин ина барои харобшавӣ бо ин намудша арабский. Масалан касе ки медона арабский. Се намуд доруи барои харобшавӣ дорем ҳозирашда. Хоб, қист алҳин медонем бародаро. Ина парашок омадагиҳои мо да ҳозир набуд парашок ина овардем. Замзанин иншоалло ки ҳаст. Барои сеҳр. Бо барои сеҳр аҷва дорем. Иам набуд инаишам омад. Алҳамдулилла ки дастрас кардем иша. Хай миноксидил кам буд. Ина бародаро миноксидилам омад. Метавонед ки заказ кунед. Чанд қайдар кунед иншоалло ки дастрас ом мекунед. Инаи дору барои зано. Масалан баъзе зано вай доранд хунукӣ бисёр доранд. Барои ҳаваё масалан барои рудошон, гурдошон, барои ҳамашон хунукишон яъне масалан внутрни. Беҳтарин дору аст. Алҳамдулилла ки мо ира чанд бор мо дидем ки чӣ хеле результат метиҳад. Инаи дору барои гулу дард, масалан амо оригинал Египт омадагиҳо. Хоб, инаи дору барои температура, гулу дард, астма, хоб барои ҳама тарафа метавонед ки истифода баред. Барои сустаф, бронхолитин, масалан барои ҳамашон ака. Инаира метавонед ки истифода баред. Иншам омадагиҳо. Хоб, витамин барои детский, масалан одамое ки витаминашон намераса, ҳам барои хурдсолон, ҳам барои калонсолон витамин омадагиҳо. флакона. Хоб, инаи барои иммунитет асал қати вай кардагиҳо. метавонед ки зам занед. Ям нав омадагиҳо. Ана бародаро як хабари дига ки инаи тамом мешавад. Последни буд даҳани Москва мо гирифтемша. Мумкин баъди ягон моҳ дига ҳамин тамоман нашавад. И барои простатит, барои мардумагиро бақувват мекардагӣ. Масалан мардое ки гирифтагианд ҳамин медонанд ки ҳисоб барои чи аст. Барои ҳам бачаҳое ки фарзанддор намешаванд, масалан ҳисоби простатит, ҳамин хеле чизо, и беҳад фоизи ҳавои чира баланд мекунад. И беҳад чизи хуб аст. Заказ кунед иншоалло ки мо дар ҳаст пака. Баъд чорни тимен укара дар видео гуфтагӣ бидем бародаро. Ина камаш мондагиҳо метавонед заказ кунед. беҳтарин чорни тимен оригинал тоза. боқӣ дар амони худо ҳамин қадар чизи нав доштем. Масалан бо вай дорем простатит барои бачаҳое ки безан метавонанд ки истифода баранд. Тез пешоб мекунанд. Масалан барои ҳаваёам ҳаст. баъд бародаро овардагем барои доруи барои язва. хоб, бо овардагем доруи барои имина рудаву масалан пешоб мерафтагӣ, масалан тез мерафтагӣ, имина барои ҳаваё. баъд тасбиҳҳои хуб овардагем бародаро. метавонед ки занг бизанед дар ҳамин рақамҳо. мо шуморо иншоалло ки ҷавоб метиҳем ва ба тариқи почта, ба тариқи такси ё ки курьер доставка мекунем иншоалло ки мо дар хизматем. боқӣ дар амони худо. худованд нигаҳбонтон бошад. Салом алейкум.
як чи дигар мо буромад бародаро инаи аҷва меган ира хурмои арабира ҳамон хурморо варенӣ кардагиянд яъне беҳад барои иммунитет барои здоровии одам беҳад чизи хубай касе ки медона аҷва чӣ хеле хурмоай иам омадагия бародаро баъд чорни тимен худаш яъне чорни тимен бе ягон чи ина худаш омадагия баъд асал бародаро асалои масад асали тозаи даверини проверини масад мо хумон алҳамдулилла ки инҷо истифода мебарем ҳаст метавонед ки занг бизанед мо шуморо иншоалло ки дастрас мекунем وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير
بسم الله الرحمن الرحيم واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله فيتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم صدق الله